салом дӯстони азизам. Шавҳарам гуфтанд пеш аз рамазон якта бешбармақ шавад. Гуфтам окей ва зуд хомшурбо мондам. Мисли ҳамун хомшурбои оддӣ ки мепазем, гӯшту пиёзу сабзӣ. Себзаминӣ намеандозам. Ва хамирро тунук кардам, заволаро гирифта будам, ба тӯпоҳо тақсим кардам ва мемонам каме хушк шаванд. Аз оби хомшурбо пиёзҳоро ҳалқа бурида аз рӯяшон рехтам. Аз оби хомшурбо илова кардам ва мегузорам паст бижӯшад то пухта шавад. Ҳамаи маҳсулоти канори таомро пешакӣ тайёр мекунем. Хомшурбои мо аллакай омода шудааст. Гӯшташро ва ҳама маҳсулоти дохили хомшурборо кашида мегирем. Гӯштҳоро хурд реза мекунем ва ба оби шӯрбоямон тӯпоҳоро илова мекунем. 2-3 дақиқа меҷӯшонем. Мисли ҳамон тӯпакаша ки худамон ҳам мекунем. Ин таом ба таомҳои худамон бисёр монанд аст. тӯпоҳоро меандозем, аз болояш боз каме оби шӯрбо мерезем то тӯпоҳо сахт нашаванд ва гӯштҳоро аз болояш ва барои ороишу ҳам осонхӯр шуданаш аз ҳамон пиёзе ки қаблан гузошта будем гирду гирд аз ин пиёз илова мекунем ва сабзиҳоро. Бисёриҳо себзаминӣ меандозанд. Ман себзаминӣ наандохтам ростига, барое ки бисёр вазбин мешавад. Сабзӣ барои ҳазм шудани хӯрок бисёр муфид аст. Аз ин рӯ бо сабзӣ ороиш додам. нӯшиҷон хеле бомазза буд, ҷои дӯстон холӣ. Умедворам ин дастур барои шумо писанд меояд ва барои азизонатон омода мекунед. То дидор дӯстони азиз, канали моро дастгирӣ кунед ва бо мо бошед. Видеоро ба дигар дӯстон равон кунед. То дидор дӯстон.